ассалому алейкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, паплинои супер омадагиай духтарако. И паплино то охири навор ма тамошо кунед. И паплино оригиналан ғавсай. Медонен паплин беҳад худаш ғавсай. Баъд вай сангчоша бинен ҳанамхе қолабкати қолаби пеккати ҳамхе гил бировардагай. Нархаш 180 сомонай. То охири навор ма тамошо кунед. ҳозир бо 150 сомона ма шумода нишон метиҳам. Аз ин чанд та ранга ира бинен чӣ зинда зиндае. Беҳад фасон рангакошонам рангои хушрӯ. Мана и рангша бинен. Тамошо бинав. Мана аҷоиб хушрӯ и рангам. Ира бинен охи духтаро беҳад хушрӯан. Качествои материал гарантия дорад. Беҳад материали ғавсай. Дубайскиёи ғавси оригиналшай. Ози дубайски биромадагиай 65 сма 70 сма ҳастай. Лекин и оригиналошай духтаро. Бо мебаран ай пеш бинен. Касе ки доставка мехоҳад, доставка дорем. Касе ки омада диданиай марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза подвал 2 қатор. Ина диден духтаро чихе аҷоиботаи бо дигагилш. Ё 180 сомон донада. Оптимда бо арзон мешава. Касе ки мисол барои савдо мегира, оптимда бо арзон меша. Ҳамаш гилои хушрӯ. Се та гил дора, се та ранг дора. Ҳар сешам рангои фасон. На баъд духтарако ду санга ду намуд санг задагай. Не қолаба бинен чихе санги бисёр дора. Нархи ино 150 сомонай. Мана ҳозир ма шумода нишон метим. Иям паплинои ғавсаки хушрӯ. Ишам аму сифатая? Иям аму сифати паплин. Оригиналоян духтаро, марҳамат. Бо бурдан бо бинен ай пеш хутун духтаро. Нами сифатча муқоиса карда бинед. Иша бинен бо чихе хушрӯан. Ҳамаш фасонай духтаро гулошон. Паплинои навай дубайскиш мегане ки дубайски ғавси хушрӯшай. Мана ғавсакан, материалоям ғавсан. Диден? Баъд гилошам аҷоиба. Ина гила хушрӯ нишонтон тием. Ина сангоша бинен. Чихе сангошон бисёракай. Ё 150 сомон духтарако. Мана касе ки оптове мегира бо арзонтар мешава. Ин нархое ки ма шумода гуфтестам бо арзонтарак мешава оптовида. Ина тигрш хушрӯа фасон. Мана сангаш таранги хушрӯ тигр. Ишам ҳамихел. Ишам оригинал духтаро. Сифати материал. Мана хушрӯа ина ира бинен чихе яркияй. Ҳамира духтаро вайш ҳастай хеле хираттарай. Дига качестваш. Мана ина меоям ҳамаш барои шумо 150 сомон. Инам хеле сангои сер санги хушрӯкати. Мана ира бинен охи данавор ба фикр мо наомадест ай сангош. Леки ай пеш ино ҳам қа хушрӯан сангош ки. Мана 150 сомон гила бинен чихе гили зурай. Гили фасонай. Мана баъд иша бинен чихе санги хушрӯ задагиай. Ха миллион ду намуд санг задагиай. Нархшон духтаро 150 сомон. Хулоса духтарако кадомиш дар кор мешава. Скриншот када партоен мо доставкатон кунем.